алейкум салом. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса сӯзен духтаро. Тенҷен ма эфир кардам, ни диладите накардаму диладите кардам. Чиш мурдагӣ буда ҷои смсш. Яке дар ёдам зад, гуфтам биё чӣ мекунамаш. Ай сар мекушем, гирё мекунам ки дигар роҳ нестай. Алейкум салом. Связ безебай, связ бу ба вайфае. ютуба ҳам хеле гуфтан чӣ мешава, маҳкам меша. Бисёри ҷои Россияда шудагие аллакай ба VPN кор мекунад, ранги Telegram бори, ранги Instagram бори. Баъд связшона беҳад сист кардагана, мисли скорости ютуб систай дар баъзе ҷоҳои шаҳрҳои Россия. Раҳмат наас хоҳарҷони ман. Салом алейкум. Алейкум салом. Апай мо рухсор созе назе тинҷен. Шукронаи Алло, раҳмат наас соза ночаҷоном. Личени кадестиян. Дилия Валентина. Салом апаҷон, раҳмат. Соза очаҷоном ҳозирашда ҳами личениёша гирифтеестай. Алейкум салом. Раҳмат наас хоҳарҷон. Хуш омаден ҳама каса подписчико. Ман иҷа медонед чӣ кор кардиста будам, ба гуфтам биё як эфир кунам. Чиз бояд як кино тамошо мекардам, як кино русский буд. Ман туркӣ тамошо намекунам, вообще кинои туркиро дуру дароза дилам танг мешава, ждат ҳаррӯз серия бисёра ба уқа интерес нестай туркӣ мадан. Ман як соат 2 соат кино боша тез тамошо кунам, хотирам ҷамъ шава. Як киноро бояд тамошо мекардам, ба гуфтам биё хай як эфир кунам, хеле шуд накардам, ба киноро бо тамошо мекунам. Инам ҷа украшение кадиста будам киртам ман. Бисёриҳо мепурсидан ами украшениеро, ба дар ёдам зад биё гуфтам дар вақти эфир нишон диҳам. Инам хеле нежный як украшение кардистам, ҳам нигина, ини хеле санг нигина гуфтистам, муҳроҳои майдаву калонаш қатӣ. Киртара нав карда будам, украшениеша ирӯз мекунам, пага мекунам. Ҳозир яке хушам дод, гуфтам биё бикунам. Ман смсро нахондам. Нози смсро мехонам, духтаро ҷавоб то метим. Чӣ саволе дорен, саволотонам нависен, ҳатман ҷавоб мегардонам. Сабр дугонаҷонҳо. ин материал беҳад хушрӯяо, аҷоибот. Номша чӣ гуфтан амира, я чӣ ном дора? Ман фаромӯш кардам номи ҳамира. Паплиниким чихалияй, необычнияй, ғавсакай. ира нав кардам, бояд украшениеша мекардам. Омин, раҳмат хоҳарҷон барои дуоҳотон. Бале, дар Тоҷикистонам. Алейкум салом, раҳмат хоҳарҷон. Абдумалик Нигматов. Салом, алейкум салом. Апаҷон, ман ба шумо нам подписатсия кардам, камтар дар бораи худтон мегуфтен. Номи ма Сураё, канали Мама Лайф. Канале ки пухту паз, влог, ҳарчи ҳаста бо кам-кам эфир мекунем, чақ-чақ мекунем. Духтаро қатӣ дар душанбе таваллуд шудам, дар душанбе зиндагӣ мекунем айни ҳол. Иҷа ҳол якташа ина накардам, бояд мекардам, хиронгиш буд. Ман эфир кунам ба мемона, остиноша бояд мекардам духтаро. Ина парпара кардам, идафи хеле кардам. Соҳиби 3 фарзандам, як бача дорам, 2 духтар, калонин бача ҳай. Синфи 8 мерава имсол, худо хоҳад. Бачам хай духтари майдаким синфи 3 мерава. Инамиҷа Тоҷикистонда зиндагӣ кардистем. Баъд остиноша духтаро ма идаф медонед чӣ хеле кардам? Манжети резинка мекардам, ана манжети резинка бадбадим омад, нафорид ма. Хай хушрӯя вида фасонаю, неки инамиҷаш меджиқа, дили ма танг мешава. Ба ман хеле кушодаш кардам, хеле парпаракш кардам. Гуфтам ягон кас да ман надида будам, ман ҳамин парпарака короткиша дида будам, майда чиша. Ман гуфтам манам хеле калонак шава идаф, кушодак, осина кушодиша бинед чанқай. Ман ҳами киртара кушодша нағз мебинам, остинорам кушод нағз мебинам. Чизи танга вообще намепӯшам, ман наметонам кушод боша. Бо саволотунда ҷавоб гардонам духтаро.
ман аз шаҳри хуҷанд Дилафрӯз. Хуш омадӣ хоҳарҷон Дилафрӯз. Қадер дер влог мепартоен. Ой нами чанқа шуд ку бовар кунен бехуш шудам чихали шудам видео камтар кардаму ҳоли бо хушум надодеестай кӯшиш мекунам. Ассалому алайкум куртама биёрам барои украшенӣ. Алейкум салом. Гап нест. Шумо дар куҷои Тоҷикистонен? Душанбе дар тарафи нами барқи тоҷикайко 91 микрорайон. Ассалому алейкум апаҷони ширинсухани ма. Алейкум салом хоҳарҷони ма. Хуш омаден ҳама каса. Ранги ма тамошо мекарда. Ма индиски тамошо мекунам. Ма ай кӯдаким индиски тамошо намекардам. Ами индискиро одамо нағз медиданд. Ма нағз надидам ҳами индискира. Аввал просто киноҳои саюзиша қатъи отам нигоҳ мекардам. Отам нағз медид, бисёр тамошо мекард. Ягонта саюзиша тамошо мекардам. Ай хали киноҳои нав буромадагиёша бисёр шама дидагӣ нестам. Қа мухлисшам нестам. Туркирам ҳамчунин. Ассалому алейкум апакои ҷон. Алейкум салом. Салом сози дугонҷон фарзандакот хубай. Алейкум салом раҳмати калон дугонаҷон. Шукронаи Алло созан Шарифа. Кинои узбекӣ тамошо кун ҷунам. И узбекиам не ки мекунам. Узбекирам махқулайма. Апай сулҳи амиҷодае. Узбекира не ки нағз медидам тамошо мекардам. Намефаҳмидам яхелиш перевод надошт ку пешинош ҳозиро дора. Салом ҷони апа. Алейкум салом хоҳар. Ман апаҷон мешинагани зумрат созин апаҷон хонагиё созан. Шукронаи Алло нағз раҳмат хоҳарҷони ма. Подписчика созен нағзен самоҷатон созен лайк моне обуна шавен. Сайнаб салом нудистай. Апаҷон аз номи духтарои ворух салом гӯед ғарибо. Гап нест хоҳарҷони ма. Пардаҳои навтон муборак шава. Раҳмати калон. Салом апаҷон шумо дар Тоҷикистонед? Бале хоҳарҷон Тоҷикистон даем. Алейкум салом духтаро ҳаматонда. Алейкум салом кадомира ки ҷавоб надодам ҳаматонда. Салом алейкум Ганҷина. Алейкум салом хуш омадӣ. Салом апаҷон бисёр зебо. Алейкум салом раҳмат хоҳарҷони ма. Апаҷон ба пеш. Раҳмат Ганҷинаҷон хоҳарҷон хуш омаден. Ҳамун газтон вайрон нашудай ранги гази шумо хариданиам. Не ҳами чира меген нав харидагӣ ханзаи ҳами нав харидагим и 4 плита дора газдоршам ҳастаем. Не ҳичи нашудай. Маъқулем ҳаст ки зурай 100%. Як чи бигирен чизи нағз гирен ки долга хизмат кунам. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Раҳмат хоҳарҷони ма. Шукронаи Аллоҳ. Шабнам чида 93 нафаре 6 дона лайк. И эфира Ганҷинаҷон яхе медроян вай лайка намефаҳман оли эфирда прямой медрои ко. Яки ба фикри мозиро эфиро болода меша намедонам. Пешина мебуромадӣ лайк мемондӣ бо медромадӣ. Беманжет созай. Беманжет кардам кушодаки сабукак. Ман мухлиси влогои шумо ҳастам апаҷон. Яки шуморо тамошо мекунем. Яки супер влога. Раҳмат хоҳарҷони ма. Апа салом алейкум салом. 7 лайк раҳмат хоҳарҷон. Язна дар киҷо ки шумо кору кардистед? Язна то нестай кордай. мо да соат ҳоли Тоҷикистонда 10:30 дер хоб меравем. хонаи мо 1 дахо мерава. кӯдакорам дер хоб мерава. Шумо дузандаам ҳастен? Пеш дузанда будам, баъд дига ма дузандагира маҳқулам набуд. Ҳами ба хотири дилам месӯхт, очама ёрдам мекардам. Ай хел ма ҳаваси дузандагӣ надоштам. Баъд очама ёрдам мекардам. Ам хел барои худма бачини худма мефаҳмам. Украшение мекунам, инаи чизои худмонам мекунам. Хай ягон чиз зарур боша очам ҳамунҷа раву мекунам куртои клиентора украшение. Вай димра кардам духтаро. Санг фақат дар даҳанам санг шуда. Пеш бисёр санг мекардем охе.
раҳмат хоҳарҷони ман. Муин Раҳимов, сайти Занайб. раҳмат, иншоалло мекунам навор. алайкум салом хоҳарҷони ман Дилноза. Чаманоро Мусоин. алайкум салом, раҳмат Наз. иншоалло мекунам влог. раҳмати калон. халадени ки беу, инам ҷа духтаро ягон кас халадени ки беу дошта бошед нависед. ягон ҷо фаҳмам ҳатман мегум хоҳарҷон дар видеом. шумо бошед Апай Сулҳияҷон, шумо ҳам ҷода ҳастен, чӣ ҳол дорен? саломат бошен хоҳарҷонон. Ойша, алайкум салом хоҳарҷон. шикр созем морам Апай Сулҳияҷон, тинҷем. Замира гатовид, алайкум салом. раҳмат Наз хоҳарҷони ман, Замира гатовид. шукронаи алло Наз, раҳмат Сайёра. ман украшени дорам духтаро. украшени ҳоли остинош монда, остиношам мекунам. оз инам пеша як қатори дигаш монда мекунам. баъд инаи чира мекунам. остинора инами гирди ҳами вай парпара кадагем ку гирди ҳами остин муҳра мечинам. ман уқа нағз намебинам ҳамин муҳраканира киртара, лекин хай очам гуфт ҳатман бика бо видеош шурӯъ мешавад. хай майли муҳрам мете як гала муҳрам додай биги ҳами киртота украшеник фасонка мега. салом алайкум сӯзи хуби напаҷон шаҳри ғариб тамош буд. алайкум салом, раҳмат хоҳарҷони ман. мо чӣ ҳама комментариёро ҷавоб додистам, ятайта хондистам духтарома боло даям оста оста рафтистам поён. камтар сабр кунен, ҳамаро ҷавоб метиҳам. апаҷони гулам, беҳтарини шумо. раҳмат хоҳарҷони ма Дилноза. ассалому алайкум. алайкум салом. алайкум салом хоҳарҷони ма. ина Сауда, инам яй пешакаш чоркунҷа. ман чоркунҷара амха нағз мебинам. чоркунҷа кадам киртаи дароз кадаги мирама духтаро. комментҳо дер мерава. ҳисоби связмонам ҳастай духтаро, систай связ. салом алайкум салом Даврон Муқимов. сарам салом апаҷон, шумо Россияда набуден? алайкум салом. не хоҳарҷон, ма Қазоқистонда будам, 2 сол омадам, ҳозир дар Тоҷикистонам. киртатон амадатем, биё Ганҷинаҷон, гап нест. 14 лайк, раҳмат Замира гатовид. шумо гати шавҳартон нағзида гирифтаген? бале хоҳарҷон, мо нағзида гирифтагем. чанд солаи ман зан ҳастам, 34 сола шудам нами моҳи августда. шавҳар кати зиндагӣ мекунем? бале зиндагӣ мекунем. салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. хуш омаден духтаро ҳаматон. ассалому алайкум. алайкум салом. Зайнабҷони асалака салом гӯен. аҷаб духтари зебо. гап нестай холаҷон, ошинаем пешимдай шунавидестай гапотона. апаҷони хушрумсози хуби иншаалло. шукронаи алло, раҳмат хоҳарҷони ма созам. алҳамдулиллоҳ. салом алайкум салом. номи нав муборак боша, Ганҷина меганад. не ма Ганҷина нестам, иҷада бо Ганҷинаам ҳастай. Апай Сулҳия, иҷада медонен ки наму Сафия Юсуф навистагиай ку ваям каналай Ганҷина ном дора. духтаро шинохтестианшон ай номи каналшон, номуш Ганҷинай ҳам мизана. салом алайкум салом Зайнаб.
нозлӣ алайкум салом, сулҳия алайкум салом, ҳаматонда алайкум салом духтаро. чуба пай сулҳия бо настроениё нестай чи сиқ нашавен, ҳамаш мегзара. Худо инсоф тавфиқ тия. алайкум салом раҳмат нағз хоҳарҷони ма маҳина шоева. Сӯзен апа ба пеш. Раҳмат хоҳарҷон. Али Амонов раҳмат хоҳарҷони ма. Маша Машичкина раҳмати калон. ин ҳами калид додана ма аҳ накардам. Замира гатовед калид ҳеҷ кида надодам ягон бор. кадом тарафи Душанбеда шумо? Тарафҳои 91 микрорайон. ассалому алайкум. ина духтаро канали Замира гатови дроен каналшонда пухтапазай. ма каналшона тамошо мекунам, чизои хушрӯ мепазанд. ҳами занҳои мода мехоҳанд ки я ҳунар я чиз ёд гиранд. Пухтапаз бо якум дараҷа дар ҳар як хонадон бояд зантона. дар ина канали Замира гатовида ҳар чизакой ба маза ёд мегирем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. хоҳари азиз худованд тансиҳату тиҳа. алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. раҳмат апаҷони ма. омин. худованд ами касе дуои нек метиҳад, нияти нек дорад, худованд ҳамун одаморам бо ба ҳамун муроду мақсадшон, ба ҳамун дили софшон, ба ҳамун орзуҳошон бирасонад. тез эфир кунен апа, видеои навтона жда дорем. раҳмат хоҳарҷон, кӯшиш кардистам. салом алейкум, тебя голос красивый. алейкум салом, раҳмат. ассалому алейкум апаҷон. алейкум салом Зайнаб, хуш омадед. Узбекистон, алангалик салом. алейкум салом Узбекистон. абдулло алейкум салом. раҳмат апаҷон, шукронаи аллоҳ созан тинҷан. Зайнабҷонам созанем пешимдай. кӯдакоям пешимда шитиян духтаро. машалла. раҳмат хоҳарҷони ма Сауда. нахрсанд шуд Зайнаб. ҳам қанағз мебина ҳами канала. ака овоз танабро гуфтагим беҳуда. барои чӣ ки ман нидила дитяй кадагим да. агар нишонуш ти мекушанд вайма эфир ма дига запрет мекунанд. дила дитяй кадам ки нависта намешудай. апай ганҷинаҷон Асия Абдулҳақ салому. бо модарам влогҳои шуморо тамошо мекунем. беҳтаринен шумо. раҳмати калон хоҳарҷони ма. алейкум салом. ба модаратон салом расонед хоҳарҷони ма. шумо закас мегиред? Не хоҳарҷон, закас намегирам. алейкум салом. майли на Зайнабҷон да мерасонам ки холаш саломот гуфтестай. Салом, подписчика. нема киртанаам медузом. кирта очаам медуза дузанда гӯё очамай. ман намезумам мошинарам надорам рости гап. ҳамин украшениёма мекунам кирта бошам мебарам очаам да медуза. очаам ки касал шуд ҳозир дарз нагирифтестай. хелаш мазаш нашуд. гуфтагиам ки нагрузка накуна, фақат дам бигира. ами асабуш дилиш касал шуд. дига дам бигира бояд. аммо кадом дарзои пешинаш буд, амморо сабук кунам. гуфтак дига намедузум. ягонта гуфт. хеле кай ки сол шудам ба мегирам. салом дугонаҷон. алейкум салом апай ганҷинаҷони норакӣ, хуш омадед. созен хубен апаҷон. ва подписчиком духтароку ранги шинос шудагиянд. ҳам личкада гап мезананд, баъзеҳошон шинос наздик шудагӣ. ва духтаро кадоме ки телеграм
телеграм дорен, ман силкаи телеграма дар сообщества дар рӯи видео мондестам, кадоме ки мехоҳад ки ҳамавақт қатима бошад дар телеграм дароен, уҷода бо вай мекунам да, гап мезанам. Агар ки ютубам ки маҳкам кардан ояндада, шумо метавонед телеграмда қатима бошен духтаро. Телеграм дар Россия ҳамавақт кор мекунад. Барои ҳамун силкаи телеграма мондагиам, кадоме ки мехоҳад дароен обуна шавен телеграмдам духтаро. Фариза: алейкум салом, раҳмат хоҳарҷони ман. саломат бошен, Замира гатовид. бале, алейкум салом, Тоҷикистон даем. алейкум салом, Абдулло. сайти Замира, нами Замира гатовид нависен мебуроя хоҳарҷон. Абдулло: раҳмат апаҷони ман. Марам шуморо ҳаматона дӯст медорам, подписчикои меҳрубон ма. Шумо ҳоли Москва даена, якҷоям вай шумо Россия рафтему Қазоқистон? Омо 2 сол истодем, омадем боз. Салом апаҷон, ай ваҳдат. Алейкум салом хоҳарҷони ман. Салом апаҷони ман, Ситора дар телеграм ҳастам ко маша машина миллиона анами вайтона аккаунтона мешиносам, бисёр комментария менавистен шумо. Алейкум салом хоҳарҷони ман, шинохтам тонҳо Ситора навистагӣ буден шумо. Телеграмам бисёр духтаракоз дуромадагӣ подписчикои худмай бисёриша шинохтестам, бисёриёш ҳамсӯҳбат шудагем, номои аккаунтшони наҷада дига будия, да уҷа хай номшо навистагия. Апаҷон шумо беҳтарин, худованд нигаҳбонтон бошад. Омин. Назмун апаҷони ман. Раҳмати калон хоҳарҷони ман. Омин. Худованд ҳамеша нигаҳбони ҳамаи мо бошад. Салом алейкум, сози хуби. Алейкум салом, раҳмат, наз. салом алейкум апаҷон. Худованд хушбахти дунё насибтон кунад. Алейкум салом. ҳазор раҳмати калон хоҳарҷони ман. Омин, омин. Пресс. раҳмат барои суханҳои беҳтарин, дуоҳои нектон. Худованд ҳами одами дилисоф ҳама гандаи када метона, ҳама мегӯянд ку забон беустухонай. Ҳама метона, не ки хубира ҳар кас када наметона. Хубирам як чихи мегӯянд, ҳами ҳар як одамда аюдаш намебироя ҳами хубира кадана. Гандагию ҷанга ҳама метона, не ки як сухани нек, як сухани нағз чихе ҳами рӯҳи одама болида мекунад, дилша хурсанд мекунад. Касе ки ҳами сухани бад мега, касе ки дил нияти бад дора, ура худованд худаш ҳам хе ба нияташ нишон додан мегира. Ҳами касе на сухани нағз менависа ку худованд ҳами хе ай дили нияташ метия. Мемура холаш дар Зайнабҷон. Раҳмати калон подписчикам. Кирта чанд сом, ма чанда кӯдак дорем, шумо дар Тоҷикистонен. Ин материал 250 сомонай. Яхе паплинай ғавсай, номи ҳамира учамада гуфтак, ма аёдам буромадай духтаро склероз шудагиам. 3 та кӯдак дорам, як бача, 2 духтар. Паплинаки ғавсай, ина ҳози сезону шудагия, мисол Россиядан бошен ку нами паплин ғавсиш хушрувай. Расветкош бисёра ба ин материал необычный, сангушам ба қувватай. Нек намедонам и туркӣ нестай. аз номи духтари профсоюз. Саломат бошем, пресс. Сурхандарёдан 13 саломлар. Чироили ба фикрам кам-кам ма узбекия намедонам, ки фаҳмидам. Алейкум салом, Мунира Асатуллаева. Ай Сурхандарё будиян. Салом
додестиян хай ҳамаи гапшона нафаҳмидам. Ба ҳар ҳол Гулноза Гулнорова: албатта иншоалло кӯшиш мекунам ки бо хӯрокҳоам ҳамаи чиро барои шумо пешкаш кунам. Саломсозӣ Напаҷона: алейкум салом. Раҳмат хоҳарҷони ман. Ахмед Мусоев: хуш омадем ба эфири мо. ина касе дар курси хитоӣ дар кор боша, мама универсални дадароен ёдтон метия. духтаро канали ами Замира гатовита наёфтестен чӣ кунен? дар ҳами поискайку поиски ютуб дар нависен Замира гатовит мебуроя. Ман ягон бор калид надодам. Ӯ даф чанд гапҳоро айбаҷои дранша кофт шур кардам, открепит кардам. ҳамхали ютуб да ман боло даем чи ютуб да гапгапай хоҳарҷон бисёр чун урусо ҳами видео када парфтестиан ки ютуба маҳкам мекунанд, чӣ хеле ки инстаграма кадагиам бвпн намеша, ютубам ҳамчунин. Апаҷон биёен ами каналам да бинависен любое время вомехӯрем иншаалло. Абдулло: салом алейкум. Алейкум салом, раҳмат наст хоҳарҷони ман. Аз Германия тамошо мекунен. хуш омадем ба эфири мо. аллоҳ ташрифоти апаҷон. раҳмати калон хоҳарҷони ман. Омин. Муин Раҳимов: салом, очатон чанд солаҳе? Алейкум салом. очам 55 сола. раҳмат созгонҷоз. шукр созай апаҷон. Зайнабҷони пешимдай очаҷон мам шукронаи аъло личени кадистимша. силкаи телеграмма ма ҳозир кубину ман метонам ҳами якомози силкаи телеграмма мемонам духтаро каддоме ки вай каданен. силкаи телеграм намедонам дар иҷа мешуда боша. алейкум салом духтаро. салом алейкум созен. алейкум салом. Ситора Латифова: сози стораҷон нағзи тинҷи кӯдакот созан. духтаро силкаи телеграмма медонед дар сообщества ами видеоҳои майку сообщества дар болои ҳамун мондагиам кадоме ки телеграм дорен дароен канали мо ҳама вақт меистада уҷа ами телеграм ҳичи намешава. не ки ютуб ки маҳкам шуд ман метонам видеома дар уҷа партом. апаҷон созен беҳтарин зан ҳастен. бисёр маҳкум овози хушрӯ доред. шукронаи аъло. раҳмат хоҳарҷони ман. раҳмат Сумайя. акол намедонам кай маҳкам мекунанд. гапгапай ки бояд ютуба маҳкам кунад. ами Россияда дохили Россияда мешава ба VPN қати кор мекунад. Билол Юсуф: алейкум салом. во аз Индия навистиян. ами рекомендатсия мебура ютуба вайш эфириш. Hi darling, I love you India. озир ман тонум силкаи телеграмма мемонам духтаро шава дароен обуна шавем бо биёен эфирда чахчах кунем уҷадам ҳар рӯз ҳарчи парфтестам. созен хуби Напаҷон. раҳмат наст хоҳарҷони ман. Билол Юсуф: алейкум салом Зайнабҷон. нема дар Тоҷикистонам духтаро. алейкум салом. 3 фарзанд дорам. алейкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. Дима Димон: хела болои муспена кадистам.
И канали Мамалайфай духтаро кадоме ки нав омадестен дар омадестен канали влогай канали пухтупазай. алейкум салом Саида хонум. Марам подписчи телеграм. телеграмда ҳастен учад. раҳмат хоҳарҷони ма машина миллион. раҳмат хоҳарҷони ма ами Германия навистестен. хуш омадем ба эфири мо. Шамс Қурбонов алейкум салом. раҳмати калон. шукронаи Алло созем. алейкум салом духтаро. алейкум салом. ҳозир ма вай мекунам. Кума бинам ҳамиҷа силка. ма уқа намефаҳмам ами эфира. подписчикои нав хуш омаден духтаро. кадоме ки нав омадестай хуш омаден. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. сӯзен тинҷен чӣ ҳол дорен? алейкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. раҳмат нас эфир кадестем инами эфирда ба фикрам намешава иҷада. иҷада сахранит када намешидай силкама. ҳозир ма чӣ мекунам? отметка мекунӣ. иҷа медрои на упоминут мекунӣ. номи ҳамодам кадоме миш тамом айҷа бурока. на отметкаш. алейкум салом духтаро. раҳмати калон. Саида ханум. соли таваллуди ман 90. 1990. 34 сола мешавам. шидагиам. ҳамин моҳи август шудам. салом Сӯзен апаҷон. алейкум салом. раҳмат хоҳарҷони ман Музаффар Саттор. доброй ночи вам. спасибо. ютуб маҳкам шава мекушом. ай шумо бе ҳечам кор мекардаям машина миллион. салом апаҷон. алейкум салом Аҳмад Давлатов. раҳмат нас хоҳарҷони ман Аҳмад Давлатов. пурсидани ма боло даем ба фикрам. омин омин. раҳмат хоҳарҷони ма машина миллион. худованд ҳамаи модарора нигаҳбон боша. салом алейкум. алейкум салом. анами телеграма ман закрепит када натонистестам. силкаша дар киҷо медрои бумони силкаш озе ҳаст дар ҳамин чизм. бояд ман силкара монда натонистестам. ман шук кардам катим ҳатман телефон мебарам интернет мегузаронен. ай видеоҳои шумо гирифта дар хонаи хуштоману авқот мекунам. ман беҳунарам. неҳусӯзе бача.
ҳоли ҳамаша ёд мегирӣ хоҳарҷон, ҳамаи мо остоста ёд гирифтем. Бо ин ҳози вақти зурае ки интернета ҳамаи чи ҳаста. Пеш вақти мода набуд, мурда ёд гирифтем. ҳоли ҳамаро интернет секунда ёд мегирӣ. ҳар чизе ки ба мазза бахшто манта мепазӣ. рост мега гунҷи кор мекунем. Худо нигаҳбон боша. Ма дар ғарибием, дар ҳаққи мо дуогӯ бошем. Мо фақат тамошото мекунем. ма хонашинам хоҳарҷоно, апаҷоно, хонашин. Хай ми кори хона, ми ютуб гӯё кори ма ҳай. Бо ширкати Атомидам кор кардистам, нав саркардагиём. Хай меша худоам ризқи бандаша метия. Худоа нигаҳбони ҳамаи шумо боша ғарибо. Дар куҷое набошен, худоа нигаҳбонтон боша. Раҳмат апаҷони ганҷина. Омин, омин. Алейкум салом ба шаҳри Москва. Здравствуйте. Алейкум салом. Дилшод. рӯтона нишонтиен. Салом апа, сӯзаи хубен. Алейкум салом. Раҳмат нас хоҳарҷон. зани бо ман як гап зани фарзандони бо маданияташон. Ташаккури зиёд. дӯсти азизам. Пресаломат бошен. худова намихел занҳои мо ҳамаш пурҳунар шаванд. бо ҳамаи ҳозира ина сайтҳо ҳаста, бисёр шудагиай ҳози бо забони тоҷикӣ, ҳама рецептора. Занҳои тоҷикӣ мо ҳунармандаш бисёре. Просто аз ҳисоби ки интернет камтар мушкил буда, ми ютубда даромадан аз Тоҷикистон ҳози интернетҳои вайфай бисёр шуда, ҳама медурянд. ҳама мехоҳад ки касб шаёд я. ма лично худам ай ҳами ёд медодагим хирсанд мешавам ки як кас як чӣ ёд гира, пага савоби вай мада бураса. ина як кас мега ман як чӣ ёд гирифтам, ман хирсанд мешавам ки тонистам ҳама одама ёд дода. салом алейкум. Алейкум салом Тимур. телеграми ман ами Мамалайфай телеграмам. боз ман телеграма нишон метиём духтаро. ина ҳа телеграмам да и телефон май, телефони пешинам да. инами хеле, инами знакш мебуроя, ина Мамалайф мезанен мебуроя. дар ҳами поискш бизанен Мамалайф мебуроя. 228 подписчик дора. нав инами чанд рӯз шуд пеш бурдистам. инами знаки ютуб мебуроя. Просто ма ҳози ютубда закрепит карда натонистистам силкама. салом ба ҳама. Алейкум салом. Фараҳноз хуш омадӣ. чӣ хеле ки дар канали шумо ёд гирифтам, дар ягон курс випичка ёд нагирифтам. саломат бошен хоҳарҷон. салом апаҷон. Алейкум салом Марҷон Маркиз. хуш омаден. сӯзе назен апа. шукронаи аъло. раҳмат хоҳарҷони ма Фараҳноз. пешам хе эфир мекардем, ҳам хе духтаро гап мезаданд, соатҳош хати барои ютуб минут ҷамъ мекардем. тоба 2 соат 3 соат дар эфир мешиштем. ҳушмо мерафт ай гап занида. нишон техта не мумкин неста. баъд ами эфир кунем бояд худмона нишон тием. Зайнаба нишон метием. ҳая бури. иҷа эфир. чақчақи занако.
худованд дар Қуръон мефармояд, ки ҳар касе ки аз ту чизе баҳрае барад, илм бошад ё дигар чи, худованд дар зиндагиитон хайру баракат медиҳад. Шумо ҳамаро аз чисти сердца мефаҳмонед. Худо хайртона диҳад. Омин. Раҳмат хоҳарҷони ман. Омин. ҳазор раҳмат, ки суханҳои нағз қадр донӣ мекунед. Ман ҳам барои шумо ҳам дуоҳои нек таманнӯ дорам. алейкум салом Парвиз. ба фикр ман тез бухону боло бирам. Ман гуфтам ака гап зада киртам украшение мекунам. Гап задист. Ман хондистам охи. Куртара чанд сумда медузед? Ман намедузам, ман дузанда нестам. Не, намонаш. Искос ман давом украшение мекунам, ҷа сӯзана мереза ваё. Зима боло рафтаг мақа поён фуром. Ассалому алейкум апаи азизу меҳрубонам. Шумо созед, кӯдакотон созед. Худованд соз бошед доимо. Омин. алейкум салом. Шукронаи Алло, раҳмати калон. алҳамдулиллоҳ созем. Билол Назаров. Омин. Чени ман буден апа ҳамун 90 духтарои зуран. Чени ман будем мошалло. Салом алейкум. Салом Асатулло. иншоалло метиҳанд телефонҳо зи замона пешрафтагӣ. Салом. Қалайсилар? Алейкум салом. иҷа эфи сураи панот ба худо бо алоқа даем. Панои шумо ба худо апай Сулҳияҷон. иншоалло бо алоқа мекунем. нехта иҷоз не мака нишон наметим менависанд ҳарчи меган. И киртаи ки апа киртаи худам немҷа украшение кадистам. Давом шакнам гап зада. Украшение доштам, гуфтам биё эфир кунам. Ака гап зада ман украшение ма тамом кунам ки. Ребята, оцените от 1 до 10. Ҳо, шавҳар дорам. Я думаю, это 10 из 10. Очень красиво. дар хонаи худам. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. аз шаҳри Краснодар будиён. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Билол Назаров. алейкум салом. Шукронаи Алло, наз раҳмат. Омин. Омин. Салом ба ҳама. Алейкум салом. оилаи тоҷик дар Америка. иҷа эфира, иҷа чақчақи занҳоя, барои занҳо фақат. раҳмат Гулноза Гулнорова. Телеграмамдан подписаться кунед. Ҳама вақт мо ба шумоем.
салом алейкум, худованд шифо буда. модара аз Англия мепурсем. Алейкум салом, омин, раҳмати калон хоҳарҷони ман. Салом Амалаев. Алейкум салом Рома. ҳай аккаунтҳо бисёр ба номи фарзандо, шавҳарошу най духтаро барои ҳамо ман номошона хонда мегӯм ки фикр накунанд ки ман саломшона алейк намегирам. ҳамаро саломошона алейк мегирам. Просто ман ози успед накардистам, бисёр смс шидистам. Салом аз Германия. Алейкум салом Идрис. алейкум салом Муҳиба. Амир Зокиров. алейкум салом. алейкум салом Айрасия Муҳаммад. алейкум салом. алейкум салом Шукронаи Алло раҳмат Наз Рамазон. инам имрӯз як тор кардам ютуб часпидааст вайрус меборум намеша як гапот мечаспа хайқа кардим вай шидаён связша беҳад скоростша сис кардагиан часпида нишон медиҳанд. пеш ман я интернет доштам билайн буд мегӯм ман сармахше ба ҳамо вайрон мекардам сис дебуд хира нишон медод ҳам асабам вайрон мешад. ҳамо рӯзорам хай гузашт. ин ҳози ҳамхали дар Россия кардиян. ӯ специально сис кардагиан скоростша. дар ҳаққи беморон дуогӯ бошед. иншоалло ҳама вақт ман дуо мекунам дар сари ҷои намоз дар ҳаққи ҳама дуо мекунам. чиба апай мара намехонед? ай шуморо хондум болода салом доден алейк додум дер рафтиста смс бисёр шудиста успед накардиста. меҳмонӣ биё Германия иншаалло. як кирта пушкитай точки зайна дузандаи будам пеш дузанда будам. духтаракои ҷа чахчах доранд. озима я бало кунам ами силкаи телеграма вай кунам духтаро саволотон бо мемонама ҷавоб надода. алейкум салом Минабоз аз Ӯзбекистон навистагиян. алейкум салом Хуршед Холов. вавилона вастанавид карде? ома вавилонма барвақт вастанавид кардам. симкартама ай Қазоқистон омадам ки фурӯхтиянша. ақлам нагирифта ки да ягон телефон бизанимша. симкарта да ҳамон телефон рафта будам Қазоқистон. Сураҷонаев телеграмта подпис. озима ина чӣ мекунам? озима ай дига телефон. Сураҷонаев телеграмта подпис. озима ина чӣ мекунам? беззвук кунам ира.
касе телеграми маро ёфтае ду кас подписатсия кардаи ҳозӣ прямой эфир рафтиста ина духтаро навистиян дар телеграм. Ман телеграмм дига телефоном дай духтаро нашидистае ки ман аиҷа силка партом. Ман я илоҷ мекунам, силкаи телеграмма мепартом. ина ду кас бо подписатсия кард. алейкум салом. боҷам камкам бихонам. неки телеграмма фақат барои занҳое. чизое ми пихтипаз мепартом. ҳозина ина Зайнаб духтаро эфир мана накиштам. Мо с подписчиками дигар телефон, телеграм канали очамо мепартоем. Гузашт. ба фикрам амҷам даромада намешавад телеграм. Ин омад. Тадашу. Шекаш дегана му, короче, подписчиков. духтаро ина силкаи телеграмма мондагиам каддо мида ки мехоҳад ки ютуб маҳкам шава қатӣ мабоша. ина телеграм дароен хай худо маҳкам нашава ки ман ай ҳама ютуба нағз мебинам. мада телеграм маъқул нестай. рости гап ютубда видеои дароза парфтанаш осонай. ютуба мисол аудиторияш дигарай, телеграм қиинтарай. чихе ки ютубда мезани любой видео баромада мегира, телеграмда ихе нестай. не ки ба ҳар ҳол дошта бошани хубае ки ягон вақт ки нашава мара меёбен духтаро. шумо буден телеграмда парфтен. алейкум салом хоҳарҷонҳо. беҳтарин пихтипазо ирӯз тамошо кардам. гуфтам қаншо назана духтаро ай мара бо хушрӯ мепихтиянд фасон. шабои шуморам шабои наз шумодам шабои наз фараҳноз. салом алейкум. алейкум салом. ма болора бо навхондистам ай поён бо боло рафтам. ина Зайнабҷон холаш да ҳамин ҷай. иншаалло мекунам хӯрокҳои миллирам. кадоме ки мисол
буромадание паноҳдон ба худованд. Телеграм кушоен духтаро, иқа чизи чӣ неста. Инами телеграм ранги ватсап мекушоен, онам халие. Просто уҷада бисёр одамора меша ки дар ватсап намешавад хали, фақат дар телеграм мешавад. Ҳамаи чӣ суҳбат карда мешавад, видео парфта мешавад уҷада. Мо акхай ютубу ба худчай. Кадоме ки мехоҳад телеграм ма дароен духтаро. Духтаро, ина силкаи телеграма закрепит кардам. Кадоме ки мехоҳен дароен обуна шавен. Ина силкаша мондам. Мон ҳеҷ гап надора. Звук мон ҳеҷ гап надора. Не, ҳеҷ гап надора звук монданг. Нашуд силка. Чуба намешава? Ура ёфтам телеграмтонам. Духтаро, дар савоб шестам силкаш мондагия. Ӯ хелам дароен осонай. Ҳамин ҷои видеои ма медорен савоб шества ҳастай. Ҳар болои ҳамун як видеода силка мондагим. Болои як видеода чандта видеода мондам ки через ҳомвлог даромаден. Ҳомвлогам вайм кадак. Силка телеграма монда ба духтаро. Духтаро чақчақ кардистиян. Маам чӣ мекунам? Украшени ма кадан гирам. Штатив ма. Я штативи майда насиб боша мегирам бо барои нами вақто. Мемони айса. Инам болои силкаи телеграм навистаг. Яку кабутакай мондаги мози амиҷа. Болоям силка медорен рост чӣ меравен. Телеграми ма. Бауҷа присоединиться мекунем, обуна мешавен. Алейкум салом. Раҳмат на Соҷида. Шукронаи аломо созем. Оҷа дугонаҳо якдигарашонро ёфтаг. Яга мезана ҳар кас ҳар хел. Бисёриҳо силкаи телеграм мепурсен духтаро. Ина силка рафтеста.
кадоме ки мехоҳа ҳамҷа навистагия силкаи чизиш мебуроя телеграм кабутак буромадестай ку духтаро амуда дуроен чикне ҳаминҷа туи мехӯрем силкаи телеграм духтаро кадоме ки мехоҳа ки ҳамавақт каналои ма қатӣ бошад телеграми мадам дароен обуна шавен мабодо гуфтани гап ҳаст ки як ками ютуба гапгапа яки мекушанша маҳкам меша расияда телеграмда ҳамавақт меёвен мара майли кадоме ки гапи безеб нависта роиш кунен ҳамусо худаш медона ки ҷо мерава салому алейкум апай сураи шумо хуб ҳастен алейкум салом шукронаи аъло раҳмат хоҳарҷони масоҷида кӯдакам изо мекаш алейкум салом ози чӣ хемону телефонаки не даста мекунем не аму чизе аяте ай шакарате ина ира не намешавад ман ҷӯшдам не барои киши духтаро гап задестия нагани мекушим шаҳозива через савоб шества мешавад барои ки савоб шествам да силкаи телеграм мондагим духтаро мепартом иншолло видео духтаро видео мепурсен накардесам иншалло мекунам мепартом алейкум салом замиратиҷи ҷа бачаҳо бисёр дуромадестиян ҳисоби ки рекомендатсия метиҳад эфирма ютуб мегум бикушум эфира духтаро гапотона хондисам нимша нахонда будам ҳоҷа фақат барои занҳояй духтаро канали барои занакояй каналгӯё ҳами пухта пас влогай духтаро кадоми телеграм надорай букушоен телеграм ранги ватсапай
ӯ бо шаҳнсош бисёрай мақсад дар телеграм группаи калони чандҳазора кушода намешавад, дар телеграм мешавад. Барои ҳамин телеграм кушодагием духтаро. Кадоме ки надора кушоен уҷадам обуна шавен. Ранги ватсап скачат мекунӣ, регистратсия мекунӣ ба номерот. майли хай паноҳтон ба худованда. Худованд ҳамаи ғарибора нигаҳбон боша. Барори кортон тия сабртон бута худованд. Иншоалло ки бо мекунам эфир мекунам, бо чақчақ мекунем. 1 соат зиёд шуд. Гаи хеле эфири вай шуд. Ҳар кас гап задистай. Духтаро паноҳтон ба худованд. Бо эфир мекунам.